даврои буд ки барои як даҳан нон шабрӯз медавидем. Мана ёшон намедонам, мо дидем, шумо на мумкин намедонед. Мана ҳамин душанбе мерафтем пои пиёда то семзавода пиёда мерафтем, аз ҳаминҷа то варзовгеза пиёда мерафтем. ҷое шуд ки то ваданасоса пиёда мерам барои ақабҳои як даҳан нон. Я мошини агар нонкаш мешуд садҳо олама ақабҳош медавид, ё ҳамин як даҳан нон меёфтем ё не. фикр мекардем ки пага мо гӯда кучу аҳлу оила чӣ мехӯрда бошем. омад сабуз хӯрдем, орд мегирифтем, бурунаш кимчиҳо шукр худо мана ба ҳамин рӯзо шукрона кардем, тоқат кардем, меҳнат кардем, мана ба ҳамин рӯзо расидем ҷура.